шаҳри Исфара, ноҳияи Боҷонғафуров, ҷамъиятти Чоркӯҳ, Ворух якбора ҳамла намуданд. ва айни замон дӯстони азиз, мо гуфта наметавонем ки чанд нафар захмӣ шудааст ва чанд нафар дар ин муноқиша ҳалок гаштааст, зеро теъдоди захмигаштагон бениҳоят зиёд аст, аз он ҷумла теъдоди ҳалокгаштагон низ бениҳоят зиёд аст. барои ҳамин то он вақте ки шумораи аниқашро муайян наменамоем, ҳеҷ чиз гуфта наметавонем. Танҳо аз шумо мехоҳем ки дар ҳаққи ҳамин шахсон дуо кунеду тамом. кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон: сарбозони қирғиз хонаҳои сокинони осоишта ва иншооти ёрирасонро оташ мезананд. дар робита муноқишаи мусаллаҳонаи марзии имрӯза байни Тоҷикистон ва Қирғизистон, ҷониби Тоҷикистон 2 маротиба соатҳои 6:30 ва 7:30 субҳ иқдоми якҷонибаи оташбас амалӣ карда, роҳандозии гуфтушунид пешниҳод гардид. вале сарбозони Қирғизистон ин пешниҳодро нодида гирифта ва аз ҳама намуди силоҳҳои инфиродӣ, гурӯҳӣ ва техникаи ҳарбӣ нуқтаҳои аҳолинишини Тоҷикистонро зери оташи шадид қарор доданд. дар ин бора нерӯҳои марзбонии Тоҷикистон хабар медиҳад. ин ниҳод мегӯяд ба ҳолати соати 10-16 сентябри соли 2022 дар тамоми самтҳои сарҳади давлатии Тоҷикистон бо Қирғизистон муноқишаҳои мусаллаҳона идома дошта, қувваҳои низомии кишвари ҳамсоя аз тамоми намуди силоҳҳои вазнину оташфишонӣ, деҳаҳои назди сарҳадии Тоҷикистон, иншоотҳои мулкӣ ва хонаҳои истиқоматкунандагонро таҳти гулӯлаандозӣ ва тирпаронӣ қарор доданд. онҳо гуфтанд, сарбозони қирғиз дар маҳаллаҳои аҳолинишини Боғистон, Лаккон, деҳаи Чоркӯҳ, Ворух, Хоҷаи Аъло, Сурхи шаҳри Исфара ва хонаҳои сокинони осоишта ҳуҷуми мусаллаҳона анҷом дода, манзилҳои истиқоматӣ ва иншооти ёрирасонро оташ заданд. айни замон талошҳои ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати ба эътилод овардани вазъият бо сабаби ба инобат гирифта нашудани пешниҳоди гуфтушунидҳои сулҳомез аз тарафи низомиёни Қирғизистон натиҷаи мусбат надода истодааст, гуфта мешавад дар изҳороти нерӯҳои марзбонии Тоҷикистон. ёдовар мешавем ки субҳи имрӯз 16 сентябр якбора дар чанд минтақаҳои сарҳадии Тоҷикистону Қирғизистон даргирии нав рух дод. бо ҳавопаймоҳои бесарнишинӣ зарба мезананд. изҳороти панҷуми қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ. қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон бо нашри изҳороти панҷум дар робита ба муноқишаи марзӣ дар сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон нигаронӣ кард, ки новобаста аз баргузории вохӯрии роҳбарони аввали мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва эълон намудани оташбас бо гузашти 1.5 соат ҷониби Қирғизистон ба самти минтақаҳои Овчиқалачаи ноҳияи Боҷонғафуров, Ворух ва Чоркӯҳи шаҳри Исфара аз силоҳҳои гурӯҳӣ ва техникаҳои ҳарбӣ тирпарониро дубора оғоз карданд. таъкид мешавад, ки тарафи Қирғизистон қувва ва воситаҳои иловагии низомиро аз маркази ноҳияи Баткенти ҷумҳурии Қирғизистон ба минтақаҳои назди сарҳадӣ интиқол дода истоданд. ҳамчунин дар ин изҳорот аз он нигаронида мешавад, ки ҷониби Қирғизистон бо истифода аз чархболҳои ҳарбӣ ва ҳавопаймоҳои бесарнишини зарбазананда манзилҳои истиқоматии шаҳрвандон ва иншоотҳои мулкии Тоҷикистонро мавриди ҳамла қарор дода истодаанд. хуб, ташаккури зиёд дӯстони азиз, ин буд маълумоти ҷамъовардаи мо барои шумо. ҳатман наворҳоямонро интизор шавед. мо наворҳои аниқу дақиқ ва бо факту далелро пешкаши шумо мегардонем. ҳатман ба каналмон обуна шавед ва фикрҳоятонро ба комментария нависед. бори дигар ман ҳамдардии худамро ба ҳамаи он шахсоне ки дар ин муноқиша яке аз наздиконашонро аз даст додаанд баён мекунам ва дуо мекунам, ки худованд ҳамаи мардуми тоҷикро муваффақ гардонад ва дар паноҳи исматаш нигоҳ дорад. ташаккури зиёд дӯстони азиз. хайр дар паноҳи Аллоҳ бошед.